Ассалому алайкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Нокаути чӣ қарор дорем? Аллакай то дебюти Шерхани Тоҷик 5 рӯз боқӣ монда ва мо тасмим гирифтем ки ба шумо аз ҷараёни машқу тамрин ва омодагии Шараф Давлатмуродов видеоролик пешкаш кунем. Пеш аз саршавии видеоролик аз шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо обуна шудану зангулачаро гирён кардан, лайк Нокаут кардана фаромӯш накунед. Юқа вақти шуморо намегира, аммо мада мотиватсия метавад ки бо видеороликҳои ҷолиба пешкаши шумо гардонад. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Поддержка кне, мо поддержка шумо обязательно дар кора. Худо бошкар ҳама нормале. Машаллоҳ, раҳмат. Юра, чӣ тискаш таҷикском народов? Чӣ хеле ки аллакай ба ҳамаи мо шумо маълум аст, рӯзи 23 октябр дар шаҳри Москва турнири Bellator 269 баргузор мегардад ва дар ин турнир ҷангавари тоҷик бародармон Шараф бо лақаби Шерхан Давлатмуродов ҷанги якуми худ, яъне дебютии худша баргузор мекунад. Хотиррасон мекунам ки рекорди касби Шараф Шерхан Давлатмуродов 18-3-1 мебошад ва ӯ охирон набарди худша 12 июн дар ташкилоти Open FC бар зидди ҷангавари бразилӣ Клебер Силва гузаронда буд ва бо қарори яковузаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд. Айни ҳол Шараф Давлатмуродов дар шаҳри Москва дар толори варзиши Evolve Gym ба дебюти худ омода шидестед. Марҳамат наворҳо аз ҷараёни машқу тамринҳои Шараф ва хитон тамошо кунед. Kick! Kick, колено! рақиби ӯ Анатолий Токов аз дастаи Фёдор Емельяненко мебошад. Рекорди касби Анатолий 29-2 дар мусоҳиба бо ҳамроҳии Баҳриддин Ҷалолов Шараф Давлатмуродов дар бораи ин набард фикруша чунин баён кард: "Ман аввал 2-3 рӯз ин ҷанга қабул накардам. Пас аз он ба хулосае омадам ва ба Анатолий яъне дӯсти худ гуфтам ки хай то аллакай дар ин ташкилот баромад кардагӣ ва 5 ғалабаи бебохт дорӣ. Ман бошум дебюти якуми худам дар ин ташкилоти хориҷӣ баргузор мекунам. Барои ҳамин биё то аз ин набард даст каш." Аммо ташкилоти Bellator ба Анатолий Токов шартира мондан ки ё ҷанг мекунӣ ё ки бе ҷанг тарки ташкилот мекунӣ. Бинобар аз ҳамин сабаб Анатолий натонист аз ин ҷанг даст кашад. Умедворам ин танҳо варзиш ай. Мо дар даруни октагон як ҷанги хуб нишон медиҳем, новобаста аз оне ки кӣ ғалабаро ба даст меорад. ба Шараф Давлатмуродов ба ҷанги дебютии худ дар ташкилоти Bellator омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшона орзумандам. Асос бе ҷароҳат ғалабаро ба даст овардан ай. Дӯстон, шумо дар бораи ҷанги дебютии Шараф Давлатмуродов чӣ фикр доред? Фикротонро ҳатман дар таги ҳамин видео дар комментария нависед. Дастгирӣ кардани варзишгари тоҷика фаромӯш накунед. Ман бо шумо айпаси видеои навбатӣ мешавам. Раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардем. Бо ҳамроҳии шабакаи Нокаут TG бошед, то ки аз хабарҳои муҳими варзиш бехабар намонед. То видеоролики навбатӣ, хайр.